салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. ҳамлагари ПСЖ Лионел Месси иброз намудааст ки Карим Бензима арзандаи туби тиллоӣ мебошад ва барои ин ӯ ягон шакку шубҳа надорад. Ба фикри шумо Бензима арзанда аст ки туби тиллоро соҳиб шавад ё ки довталабони дигар ва арзандатар низ дар ин мавсим вуҷуд дорад? Мегузарем ба хабарҳои муҳим. Музокироти намояндагони Гави бо Барселона оиди идомаи шартномаи футболбоз ба нофаҳмию ҷанҷол мубаддал гардидааст. Гави шояд аз Барселона меравад. Барселона мехоҳад ки муҳофизатгари Наполи Калиду Кулибалиро ба имзо расонида дар трансфери ӯ нимуҳофизатгари худ Миралим Пьяничро илова намояд. Рақами 10 Барселона Ансу Фати бояд рақами 17-ро соҳиб мешуд, вале баъди рафтани Лионел Месси Фати иброз намуд ки чӣ гуна ӯ ин рақамро соҳиб гашт. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо муфассалтар бароятон маълумот медиҳем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо поза бошо гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, имрӯз финали турнире мегузарад ки дар он ду қаҳрамон барои як ҷоизаи нав бо номи финалисти мубориза мебаранд. Ин қаҳрамони Копа Америка Аргентина ва қаҳрамони ҷоми Аврупо Италия мебошанд. Оё Лионел Месси метавонад боз бо мунтахаби Аргентина соҳиби як ҷоизаи дигар гардад? Тамошои ин бозиро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса ТЖ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ҳама муваффақият. масъалаи идома додани шартномаи нимуҳофизатгари 17-солаи Барселона Гави роҳи ҳалли худро пайдо накард. Илова бар ин, музокирот аллакай ба ҷанҷолу нофаҳмиё байни ҳардуи ҷониб мубаддал гардидааст. Президенти бошгоҳ Жоан Лапорта гуфтааст ки намояндагони Гави то ҳол ба пешниҳоди онҳо оиди идомаи шартнома ҷавоб надоданд. Аммо тарафи Гави мегӯяд ки онҳо аз дурӯғи президент дар ҳолати шок афтоданд, зеро то ҳол ягон пешниҳоде аз ҷониби Барселона ба онҳо фиристода нашудааст. ба замми ин, наздикони Гави аз маоши футболбозони наве ки ба даста меоянд сахт изҳори нигаронӣ намуданд, чунки то ҳол Гави яке аз пасттарин маошро дар байни футболбозони Барселона мегирад. мо метавонем норозигӣ баён кунем ки боз ҳамон агентони футболбозон карьераи бозингарони ҷавонро мешикананд, аммо на дар ҳолати Гави. Лапорта ба футболбозони нави даста Франкеси ва Андрес Кристенсен 6 миллион евро маош муқаррар кардааст. Ин маблағ аз маоши ҳозираи Гави 65 карат камтар аст. Тасаввур мекунед? Аз ин бармеояд ки дар як сол Гави ҳамагӣ 100 000 евро маош дорад ва боз аз ӯ талаб доранд ки Барселона вазъи иқтисодияш хеле бад аст ва ӯ бояд маоши баланд талаб накунад ва ба хотири Барселона ба маблағи кам бозӣ кунад. Чунин муносибат ба футболбозе ки аллакай дар Барселона натиҷа додааст ва дар бозори трансфери 50 миллион евро арзиш дорад, тамоман аз виҷдон дур аст. Гави чандин пешниҳодро аз топ дастаҳои Аврупо ба хотири Барселона рад кард ки дар он чандин маротиба аз маоше ки Барселона метавонад барояш диҳад зиёдтар пешниҳод карда буданд. Акнун худи Барселона аз садоқати хатмкунандагони мактабаш истифода бурда ҳаққи ҳалоли арзандаи онҳоро мехоҳад ки дар маоши футболбозоне ки аз дигар даста меоянд илова намояд. Барселона кайҳо боз муҳофизатгари мунтахаби Сенегал ва дастаи Наполи Калиду Кулибалиро ҳадафи трансферии худ қарор додааст. Табқи хабарҳои охир, Наполи барои муҳофизатгари 30-солаи худ на камтар аз 35 миллион евро талаб дорад ва барои ихтисор намудани ин маблағ Барселона омодааст ки нимуҳофизатгари худ Миралим Пьяничро илова намояд. Пьянич мавсими гузаштаро дар Бешикташи Туркӣ ки ба иҷора дода шуда буд сипарӣ намуд. Наполи низ ҳадафи асосии худ Пьяничро ба имзо расонидан қарор додааст. Боз як омили амалӣ гардидани трансфери ин ду футболбоз дар он аст ки агенти ҳардуи онҳо Фали Рамаданӣ мебошад ва ба наздикии Рамаданӣ бо президенти Наполи Аурелио де Лаурентис мулоқот анҷом медиҳад ва баъдан маълум мегардад ки то чӣ дараҷа иваз намудани Пьянич бо Кулибалӣ имкон дорад. аз ин пештар худи президенти Наполи хабар дода буд ки Кулибалӣ фурӯхта намешавад ва на Пьянич на дигар футболбозро дар трансфери Кулибалӣ илова карданӣ нест. Акнун шартномаи ӯ дар соли 2023 ба анҷом мерасад ва худи Кулибалӣ низ мехоҳад ки Наполиро тарк намояд. Де Лаурентис дигар ягон илоҷ надорад ва омодааст ки пешниҳодҳои ҳамаи дастаҳоро оиди Кулибалӣ қабул намояд, чунки дар вақташ бар ивази 120 миллион евро Кулибалиро нафурӯхта буд. Барселона аз фурсат истифода бурда метавонад ки чунин пешниҳод намояд. 20 миллион евро ва Миралим Пьяничро дар ин маблағ якҷо намояд. Пьяничро на камтар аз 10 миллион евро ҳисоб кунам ва 5 миллион еврои дигаре ки Наполи мехоҳад. Барселона ҳамчун мукофотпулӣ ба қайд гирад ва агар дар бештар аз 60% бозиҳои мавсими оянда Кулибалӣ иштирок намояд, Барселона ин маблағро низ пардохт мекунад. Шумо дар бораи ин трансфер чӣ фикру ақида доред дӯстон?
ҳамлагари ҷони Барселона ва рақами даи ин бошгоҳ баъди рафтани Лионел Месси Ансу Фати дар мусоҳибаи худ бо телевизиони КАНАЛ Плюс чӣ гуна соҳиби ин рақам шуданашро шарҳ дод. Вақте ки Лионел Месси Барселонаро тарк мекард, барои ман дар бошгоҳ рақами 17ро тайёр мекардам, вале баъдан ба ман рақами 10ро пешниҳод кардам ва ҳамаи капитанҳои даста барои ин рақамро соҳиб шуданам розигӣ додам ва ман аз чунин рафтори онҳо ифтихор мекунам. Вақте ки ту дар Барселона бозӣ мекунӣ, бояд барои ҳамаи чӣ худро омода карда тавонӣ, чунки либоси варзишии ин даста масъулияти бузургтаринро дар ҷаҳон дорад. хотиррасон мекунем ки Ансу Фати баъди рафтани Месси рақами 10ро соҳиб шуда бо вуҷуди 2 маротиба ҷароҳати вазнин бардоштанаш дар 15 бозӣ 6 голу 1 партофти головар анҷом додааст. эҳтимолан дар мавсими оянда Ансу Фати пурра футболбози ҳайати асосӣ мегардад. Рақами даи Барселонаро аз легендаи Барселона Лионел Месси соҳиб шудан дар ҳақиқат масъулияти хеле калонро дар бар мегирад ва набояд ин рақамро дар Барселона футболбози оддӣ соҳиб шавад. худи Месси ин рақамро аз яке аз беҳтарин футболбозони таърихи футбол Роналдино соҳиб шуда буд. акнун Ансу Фати бояд барои Барселона аз ин ду легенда натиҷаи камтар нишона диҳад. Барса айни замон барои проекти нави худ футболбози калидӣ ва ситораи ҷаҳонӣ ҷустуҷӯ дорад ва баъди ноком гардиданашон дар трансфери Холланд, Барселона рӯ ба Роберт Левандовски оварда мехоҳад ки ӯро ситораи проекти худ намояд. Вале инҷо суол ба миён меояд ки шояд он ситораи ҷаҳоние ки онҳо дар ҳамаи ҷо ҷустуҷӯ доранд аллакай дар Барселона аст ки Ансу Фати ном дорад ва танҳо вақт лозим аст ки ӯ ҳунару маҳораташро нишон диҳад. чӣ хеле ки Роналдино дар Лионел Месси меросбари худро кашф карда буд, шояд ҳамон лидери проекти нави Хави ба мисли Месси Ансу Фати мегардад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.